PTG Records Sean MC دختر کبادیجی داشتی دانشجو چشام نمونه یک چند صورت با فقط باید روزی توی یک چند روزی کیفی خوب خرسندی یک چند وقتی اول در کاپایرو بسیار неки бачи бади туйданал хонадоро зиндагии сознесостини киртай дихтачени забонуш дарознес фикри зиндагӣ надорам бисёрш конкретни туй фата салон макияж барои селфи хиштомануда модарнес шубаном шуай катаги шеруи миллион барои ки хишруай зиндагии кудомуда ҷудоӣ бад развода як фарзанд дада зёда шикам тамому озода хонаи модар меоя тамому сарруя ё чаба обрӯай хонад рафтам ту диди туйма тамом дига корум нагима зиндагии хидмай тоқат намекад дида ҷои ма мебуди хитам якчанд вақати модар бад квартирая дели бад муи сар калта бад формачои модели бад контакти телефон пири якакива ка хонай аввал да официантка дар ягон тараф хона бачи дар кор аст дарекс вақте тай хона перс меоя бачи дар кор вақте сум ай бекорӣ мея бачи дар кор дар хона доқашишта шабона вақте аюда бесе бесум как дора ҷавононда ё беше фалангонда ё манхэттен раялда вақте баро як номри телефон бесум эта калята бачи дар кор дугона ки мегуфта громолдоз вақте дугонай намега ки укладка мезебасош уже маникюр уже прическа форматюга уже сатвоес монанди занаки бешуда уже каждый шаг да чанамуд мошин места пешеш уже дар корш лес ёрдами хонавода хешеш кудак хонай момашта и хонай дугонашта бо як рӯзи дига шабшид саршид вақти гаштан ба тесте залишидан мегира номери дасти бад контакто аҳмади лексус бешани такси сихтарак роҳат кадестай ба ҳаёти тоқаги шаршам холай қатият пацани мехостагиш ам кайфи хиша меёба анда ход неки то охира ҳамихе биравит наход то охират давом бити кайфота наход худова надидес набоша рафторота ту рӯз ба рӯз шукуфтасти ай гулдам хушрӯтари барои ту ҳар шаб ҷанга рехтагиай муштарӣ фахр кардам мегӯй шуд нарасид ба қадрат ина пира ёдаме ки тило резам ба қадрат моҳо гузашта солоту ойлам маму хушрӯӣ ойлам харидорат бисёрай хушрӯӣ бешӯӣ неки рӯз ба рӯз да гӯши дар хеловоза мераса рӯз ба рӯз уже пацано ай ту метарсам ту ҳайрон мешаи ҳолат мешавад нафорам о ту ойлам хушрӯчаи ойлам ба ҳаму формат неки чиба ай ту дурӣ мехоҳам пацано том хурда да сарат ғамат мета ҳамин савол бовар ки пушаймон мешай ай ҷудоӣ бу развод агар дар ҳамин саволот биёбӣ ҷавоб мехоҳӣ серьёзно ман битиюм ҷавоб тақати ки гузарондаӣ медони шабота байни пацано да овозае ки ту ти ту пити байни пацано да овоз